президент توجیکستان امومالی رحمان روز 9 январи соли 2024 фармони рақами 671 дар бораи боло бурдани маошу нафақаҳоро имзо кард. аз 30 то 40% боло бурдани маошу нафақаҳо дар соли 2024 аз ҷумлаи ваъдаҳои асосии эмомалии раҳмон дар паёми солонааш дар саҳнаи 28 декабр буд. бар асоси фармони президент дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендияҳо, маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбӣ, ҳайати шахсии қаторӣ ва раҳбарикунандаи мақомоти корҳои дохилӣ, мақомоти прокуратура ва дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аллакай аз 1 январи соли 2024 ба андозаи 40% зиёд карда шуд. хадамоти матбуоти президент дар шарҳи ин фармон навишт вобаста ба ин маоши заминавӣ барои ҳисоб намудани коэффициентҳо барои рутбаҳои ҳарбии хизматчиёни ҳарбӣ ва махсуси кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз рутбаи қаторӣ то лейтенант 1390 сомонӣ ва аз рутбаи лейтенанти калон то генерали артиш 1250 сомонӣ муқаррар карда мешавад. инчунин андозаи маоши заминавӣ барои хизматчиёни давлатии мансабҳои маъмурии категорияҳои олӣ, якум, дуюм, сеюм, чорум хизмати давлатӣ ки дар сохторҳои ҳарбӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ фаъолият менамоянд ба андозаи 1250 сомонӣ ва барои мансабҳои маъмурии категорияҳои панҷум, шашум ва ҳафтуми хизмати давлатии мақомот дар боло ироашуда ба андозаи 1390 сомонӣ муқаррар мегардад. ҳамзамон бо ин дар фармони президенти Тоҷикистон ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии ҷумҳурӣ аз 1 июли соли 2024 ба андозаи 800 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шуд. маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаи маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва ташкилотҳои дигари буҷетӣ аз 1 июли соли 2024 ба андозаи 40% зиёд мегардад. вобаста ба ин аз 1 июли соли 2024 андози маоши заминавии хизматчиёни маъмурии хизмати давлатӣ барои мансабҳои категорияи олӣ 1120 сомонӣ, барои мансабҳои категорияҳои якум, дуюм, сеюм, чорум 1045 сомонӣ ва барои мансабҳои категорияҳои панҷум, шашум ва ҳафтум 1160 сомонӣ муқаррар карда шудааст. инчунин андозаи маоши заминавӣ барои ҳисоб намудани маоши вазифавии кормандони соҳаи тандурустӣ 620 сомонӣ баробар гардид. стипендияҳои кунунии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ аз ҷумла стипендияҳои президентӣ аз 1 июли соли 2024 ба андозаи 40% боло бурда мешаванд. нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо аз 1 июли соли 2024 дар ҳаҷми 30% аз андозаи муқарраршудаашон зиёд карда мешавад. хадамоти матбуоти президент гуфт маблағгузории хароҷоти зиёдшавии музди меҳнати кормандони соҳаи буҷетӣ, нафақа ва стипендияҳо дар соли ҷорӣ аз ҳисоби маблағҳои буҷетии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пурра таъмин мегарданд. сокинон аз тасмими боло бурдани маошу нафақаҳо дар Тоҷикистон изҳори хушҳолӣ мекунанд, вале дар айни замон аз он шикоят доранд ки ҳанӯз фармони афзоиши маошу нафақаҳо имзо нашуда, мақомот нархи барқу обу хидматҳои коммуналӣ ва дигар хидматрасониҳоро боло бурданд ки ин самара ва таъсири мунтазираи афзоиши маошҳоро ба сатҳи некуаҳволии аҳолӣ тақрибан ҳеҷ мекунад. ёдовар мешавем ки Тоҷикистон аз лиҳози сатҳи маошу нафақа дар байни собиқ кишварҳои шӯравӣ дар зинаи аз ҳама охирин ҷой гирифтааст.